Алейкум, бинандагони азиз. Муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз дар барномаи иттилоотии ахбор пешкашатон мегардад. Дар студия бо шумо Мафтуна Шаҳобиддинзода. Аз соли 2004 инҷониб 8 июл дар кишвар ҳамчун рӯзи маъюбон қайд карда мешавад. Дастгириҳои табақаи ниёзманди ҷомеа яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, ҷиҳати амалӣ гардидани он дар вилояти Суғд пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар партави дастуру супориш ва сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода чанде аз наврасони имконияти маҳдуддоштаро аёдат намуд. Муҳаммад Каримов 12 сол дошта дорои имконияти маҳдуд аст ва айни замон дар назди бобою бибиаш зиндагӣ мекунад. Зимни суҳбат бо ин наврас раиси вилоят таъкид кард, ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии табақаҳои ниёзманди аҳолӣ ва ғамхорӣ нисбат ба маъюбону ятимон яке аз самтҳои муҳим ба ҳисоб меравад. Номбурда барои чунин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ арзи сипосу миннатдорӣ намуд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқоту суҳбатҳои худ пайваста аҳли ҷомеаро ба анҷоми амалҳои хайр ва ғамхорӣ ба ятимону маъюбон даъват намуда, дар таъмини ҳифзи иҷтимоӣ ва дастгирии онҳо ҳамеша иқдомҳои хайрхоҳона зоҳир менамоянд. Дар ин рӯз ҳамзамон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода сокини дигари шаҳри Хуҷанд Тавҳида Абдурашидоваро мавриди таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ қарор дод. Ин наврас 11 сола буда, маъюби модарзодӣ мебошад. Бояд гуфт, ки ба хотири барқарор кардани саломатии чунин ашхос ҳамасола ҷиҳати дар осоишгоҳҳо истироҳату табобат гирифтани маъюбон шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад. Имрӯз маъюбон новобаста аз имконияти маҳдуд доштан пайваста барои худ ва ҷомеа талош менамоянд ва худро узви фаъоли ҷомеа меҳисобанд. Ёдгор Абдуалиев бошад 11 сола буда, ӯ низ маъюби модарзодӣ аст. Номбурда хонандаи синфи ҳафтум буда, кӯшиш менамояд, ки мисли ҳамсолонаш дорои донишу маърифати хуб бошад. Раиси вилоят аснои суҳбат таъкид кард, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳеҷ гоҳ чунин нафаронро танҳо намегузорад ва пайваста ғамхорӣ менамояд. Дар ин рӯз ба нафарони аёдашуда кӯмакҳои моддӣ расонда шуд. Бояд гуфт, ки мутобиқ ба қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид аз 2 августи соли 2011 ҳамасола дар Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 8 июл рӯзи маъюбон таҷлил карда мешавад. Мақсад аз эълон доштани рӯзи маъюбон ва ба таври анъанавӣ қайд кардани он ин пеш аз ҳама ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷамъият, ташкилоту идораҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ба масъалаҳои маъюбӣ буда, барои таъмини кафолатҳои иҷтимоии маъюбон ва шароити арзандаи зиндагии онҳо мусоидат мекунад. Раиси вилояти Суғд бошандагони маркази минтақавии ҳифзи иҷтимоӣ барои пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷандро аёдат намуд. Дастгирии шахсони якаву танҳо, маъюбон ва пиронсолон аз фазилатҳои неки инсонӣ ба ҳисоб меравад. Бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин ашхос таҳти ғамхории доимии давлату ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дошта, дар иду айём барои хушҳолӣ ва дастгирии онҳо тадбирҳои судманд андешида мешавад. Ҳамасола ки санаи 8 июл дар кишвар рӯзи шахсони имкониятҳои маҳдуд дошта таҷлил карда мешавад, бахшида ба ин сана субҳи имрӯз раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз маркази минтақавии ҳифзи иҷтимоӣ барои пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷанд дида намуд. Роҳбарияти вилоят дар аввал аз шароит ва ҳунарҳои дастии бошандагони ин макон ошно шуда, ба маҳорати дузандагию бофандагии бошандагони он баҳои баланд дод. Қайд гардид, ки айни замон дар маркази мазкур 51 нафар, аз он шумора 22 нафар мардон ва 29 нафар занон истиқомату табобат мегиранд. Ҳамчунин аз ин шумора 9 нафари онҳо бистарии умумӣ мебошанд, ки ба онҳо хизматрасонии махсус расонида мешавад. Раиси вилоят дар ин рӯз аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаҳоро тақдим намуда, қайд кард, ки шахсони якаву танҳо, нафарони имкониятҳои маҳдуд дошта ҳамеша зери назорати давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва ҳаргиз намегузоранд, ки худро танҳо ҳис карда бошанд. Ҳама мо ҳаминҷанда тӯда шуда, хоҳару додар буен, зисту зиндагонӣ касудем. Ҳамин хонаи иронсолао беҳатам одамои нағз, шабу рӯз назди мо мегарданд, мебиён, хабар гирифта мистанд. Дар саҳни ҳавли маркази минтақавии ҳифзи иҷтимоӣ барои пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷанд дастурхони идона ташкил карда шуд. Роҳбарияти вилоят зимни суханронии худ қайд намуд, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми масъалаҳои тавонбахшӣ ва ҷойи будубоши шахсони имкониятҳои маҳдуд дошта шароитҳо барои зисту зиндагонӣ ва табобат фароҳам оварданд. Ва чунин марказҳо, ки дар ҳудуди вилоят 6 адад мебошад, мутахассисони касбӣ барои расонидани кӯмаки аввалин дараҷа ва саривақтӣ ҷалб шуданд. Роҳбарияти вилоят ҳамчунин қайд намуд, ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба ҳар як нафари шахсони имкониятҳои маҳдуд дошта ва шахсони яккаву танҳо бо дастуру ҳидоятҳои инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зери назорати доимӣ қарор додааст ва дар ин рӯз ба маркази мазкур 2 адад мошинаи ҷомашӯӣ, 2 адад таҷҳизоти обгармкунӣ, тӯҳфаҳои алоҳида ба 51 нафар бошандагони марказ ва 3000 сомонӣ ба директори маркази минтақавии ҳифзи иҷтимоӣ барои пиронсолон ва маъюбони шаҳри Хуҷанд барои харидории маводҳои зарурӣ тақдим намуд. Албатта, ба муносибати ин сана аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят низ қарорҳои махсус қабул карда мешавад ва далели ин гуфтаҳо дар он аст, ки таҳти рақами 343 аз 30 июни соли ҷорӣ қарори раиси вилоят ба имзо расид. Тибқи қарори раиси вилоят ба 1000 нафар шахсони маъюб ба андозаи 250 000 сомонӣ ба чунин шахсиятҳо маблағ ҷудо карда шуданд. Ба ғайр аз ин ба маъюбони ятим инчунин маблағҳо ба андозаи 500 сомонӣ маблағ ҷудо карда шуданд ва инчунин маводҳои ширинӣ барои он ки кӯдакони ятим дар назар дошта шудааст, кӯдакони ятими кул ё ин ки ним ятим. Инчунин ба 6 муассисаҳои иҷтимоӣ, ки дар он ҷо будубоши доимӣ ва муваққатӣ шахсони пиронсол, яку танҳо, маъюбон будубоши гӯем ки зисту зиндагонӣ доранд, ба ин муассисаҳо низ маблағҳо ҷудо карда шуданд. Светлана Кудашова тӯли 2 сол аст, ки дар ин марказ истиқомат дорад. Ба гуфти ӯ, табибону ҳамшираҳои шафқати маркази мазкур ӯро аз беморӣ ба истилоҳ инсулт табобат карданд, ки ҳоло худро хуб ҳис мекунад. Айни замон бо истифода аз имкониятҳои хуби марказ аз мошинаи дузандагӣ истифода бурда ва бошандагони он курта медузаду ба ҳамшираҳои шафқат низ хилвати сафед. Сару либоси низомиро низ бо сифати баланд духта имрӯз маҳсули дасташро ба намоиш гузоштааст. Я вот здесь нахожусь по старости, по болезни. И большое спасибо, благодарность нашему президенту Эмомали Рахмону за заботу о нас, о стариках. Здесь не только сегодня праздник, здесь нас не забывают, постоянно праздники, постоянно вот она заботится, подарки, технику привозят. Мы ни в чем не нуждаемся, в чистоте находимся, в заботе. Я вообще портниха, работала в Чкаловске в ателье и показала, что я могу. Вот. И вот наши жительницы, что могут руками, наши бабушки стараются. Ба гуфти директори ин муассиса, дар марказ ҳамарӯза табби беморон ва фосилаи иҷтимоӣ рӯя карда мешавад, то ин ки тавониста бошанд пешгирӣ карда бошанд бемориҳои сироятии мавсимиро. Дар партави сиёсати инсонпарваронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғамхорӣ нисбати қишри ин ҷомеа дар таҳти доимӣ қарор дорад. Дар ҳамаи баромадҳои худ он кас қайд менамоянд, ки шахсҳои яккаву танҳо, шахсҳои бепарастор, маъюб муҳайё аст. Дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои сарони ду давлати ба ҳам дӯсту бародар Тоҷикистону Ӯзбекистон, ҳайати меҳмонон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба вилояти Суғд ташриф оварда, дар доираи сафар аз фаъолияти корхонаҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои Гулистону Конибодом, Ашту Бобоҷон Ғафуров ва Исфара шинос гардиданд. Муфассалтар дар гузориши навбатии барнома. Рӯзи дуюми сафари кории намояндагони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба вилояти Суғд аз шиносоӣ бо корҳои саҳроии кооперативӣ истеҳсоли самири ноҳия Бобоҷон Ғафуров оғоз гардид. Иттилоъ дода шуд, ки кооперативи мазкур дар нақша дорад дар 700 гектар заминҳои дар ихтиёр доштаи худ барои боғи анор, чормағз, бодом ва ангур 50 гектарӣ ва барои боғи гелосу зардолу 200 гектарӣ замин ҷудо намояд. Ягона мушкилӣ барои оғози корҳои худ ин норасоии оби полезӣ мебошад. Мутахассисони Ӯзбекистон тавсия доданд, ки имкон доранд аз обёрии қатравӣ истифода баранд, ки бо истифода аз ин амал метавонанд ҳам оби полезиро самаранок истифода баранд, ҳам ҳосили хуб ҷамъоварӣ намоянд. Кишоварзони давлати ҳамсоя ҳамчунин маслиҳат доданд, ки бо истифода аз боду ҳавои мусоиди минтақа ва ҷойгиршавии заминҳо метавонанд гармхонаи шишагин таъсис диҳанд. Очень хорошее место, очень перспективный проект. Также здесь будет очень перспективно, по-моему, строительство тепличного хозяйства. По соотношению здесь климата, солнца и ветра оно будет очень урожайным и быстро окупаемым. И я бы посоветовал им строительство стеклянной теплицы на этой местности, которая может окупить себя в течение 2-3 лет и полностью ориентирована на экспорт, на российский рынок, на, может, даже на европейский рынок, Венгрию и остальные государства, которые граничат с Россией и с Казахстаном. Кооперативи истеҳсолии Самир ҳамчунин дар нақша доранд дар 400 гектар токзор, 50 гектар чарогоҳ, 4 гектар замин барои сохтмони фермаи чорводорӣ барои 400 сар чорвои калони шохдор ва фермаи паррандапарварӣ барои 20 ҳазор чӯҷа, 10 ҳазор барои истеҳсоли гӯшт ва 10 ҳазор барои истеҳсоли тухмро ба роҳ монанд. Гурӯҳи кории ҳайати Ӯзбекистон бо роҳбарии муовини аввали вазири кишоварзии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва муовинони раиси вилояти Суғд ҳамчунин бо коркард ва банду басти меваҳои ширкати Ҷика дида намуданд, ки кишоварзону соҳибкорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба тарзи корбарии ин ширкат баҳои баланд доданд. Қайд гардид, ки ширкати мазкур дорои 140 гектар заминҳо мебошад, ки дар онҳо шафтолу, зардолу, олу ва дигар намуди меваву сабзавот парвариш карда мешаванд. Барои банду басти меваҳои содиротӣ бошад, таҷҳизоти махсусро аз Олмону Амрико ворид намуданд. Мутахассисони Ӯзбекистон ҳамчунин бо тарзи нигаҳдории меваву сабзавотҳо дар сардхонаи ширкати мазкур дида намуда, баҳои баланд дода, пешниҳод намуданд, ки барои зиёд кардани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ, ки сифати хуб дорад, ҳамкориро ба роҳ монда корхонаи муштаракро ба истифода диҳанд. Предприятие очень интересное. Видно, что современное, новое оборудование, новые технологические линии. Очень радует, что данное предприятие экспортирует в страны СНГ, в Россию в больших объемах. И тем более, как я понял, у них свои сады. То есть у них предприятие полного цикла, они выращивают, перерабатывают и экспортируют. Очень хорошее предприятие, очень большое впечатление произвело на меня. А качество продукции что можно сказать? Ну, судя по тому, что мы увидели, продукция высокого качества. Все, то, что я узнал, сорта деревьев, то есть все это итальянские. Очень хорошее качество, в принципе. Да, и предприятие, я думаю, будет развиваться дальше. Фермаи ширии молии Афзали Зарзамин, ки дорои 460 сар чорвои калони шохдор мебошад, мутахассисону соҳибкорони ӯзбекистонӣ ба фаъолияти кории фермаи мазкур низ шинос шуданд. Ба меҳмонон иттилоъ дода шуд, ки дар фермаи чорводории Афзали Суғд тамоми қоидаҳои зарурӣ риоя карда мешаванд ва барои чорво хӯроки онро аз заминҳои хоҷагиашон ҷамъоварӣ менамоянд. Маълум гардид, ки дар ширкати мазкур кор ба таври кластерӣ ба роҳ монда шудааст ва шири ҷӯшидаашон ба ширкати Молочная Радость равона карда мешавад ва дар он ҷо намудҳои гуногуни маҳсулоти ширӣ истеҳсол мешавад. Ширкати мо имрӯз зиёда аз 450 сар говҳои калони шохдор мебошад, ки аз он 200 сари онро ҳар рӯз ду маротиба ҷӯшида, шири ҷӯшида шударо ба ширкати Молочная Радость барои коркард интиқол карда истодаем. Имрӯз аз ширкати мо аз ҷониби Ӯзбекистон дидан карданд пешниҳодҳо оиди тайёр кардани порӯҳои минералӣ барои заминҳо ва технологияи нави гидрофон мегӯям барои тайёр кардани хӯроки чорво. Пешниҳодҳо аз тарафи Ӯзбекистон ба мо шуд, ки мо инро дар оянда дида мебароем, мо ин корро пиёда карда метавонем. Дар идомаи сафари кории ҳайати 37 нафараи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба вилояти Суғд ҳамчунин аз ҷамъияти саҳомии кушодаи қолинҳои Қайроқум дида намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки корхонаи мазкур барои истеҳсоли қолинҳо ашёи хомро аз давлатҳои Хитой, Олмон ва қисман аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид менамояд. Маҳсулоти истеҳсолиашон бошад, на танҳо дар ҳудуди кишвар, ҳамчунин дар хориҷ низ талаботи зиёд дорад. Мутахассисону соҳибкорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба сифати кор ва таҷҳизотҳои замонавии ҷамъияти саҳомии кушодаи қолинҳои Қайроқум баҳои баланд дода, пешниҳод намуданд, ки дар назди ҷамъияти саҳомии кушодаи қолинҳои Қайроқум корхонаи муштаракро ба таври кластерӣ ба истифода диҳанд. Муовини раиси вилояти Суғд қайд намуд, ки мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои ба даст овардани ҳосили хуби пахта ва дигар ашёи зарурӣ барои истеҳсоли қолинҳои Қайроқум дар вилоят заминҳои махсусро ҷудо кардааст, ки метавонанд дар ин заминҳо ба таври кластерӣ корро оғоз намуда, барои таъмини бозори Тоҷикистону Ӯзбекистон ва содироти он ба дигар давлатҳо ва саноатикунонии босуръати кишвар саҳмгузор бошанд. Сафари кории президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуқӯъ омада буд. Баъди ба имзо расондани созишномаҳои ҳамкорӣ имрӯз меҳмонон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, соҳибкорон ва онҳое ки мехоҳанд ҳамкорӣ намоянд бо ҷумҳурии мо, ба шаҳри Гулистон ба корхонаи мо ташриф оварданд. Инҷо мо он бино иншоотҳое ки дар ҳолати ҳозира холӣ ҳастанд ва мо ҳам мехоҳем ки ҳамкорӣ намуда як истеҳсолоти нав ташкил намоем. Дар рафти суҳбат ҳамаи он биноҳое ки холӣ буд мо нишон додем ва пешниҳодҳои худро кардем ки баъди ҳисобу китоб кардан ман фикр мекунам ки ягон корхонаи нав оиди коркарди мана ашёи хом ва ташкил намудани ҷойҳои нав ба вуқӯъ мепайвандад. Ашёи хоме ки мо ҳозир ба корхона ворид менамоем аз ҷумҳуриҳои Турсия, Бангладеш, Эрон, инчунин аз дигар Русия ворид мегардад. Аз Ӯзбекистон ҳам мо қисман мегирем. Агар мо ба мувофиқа биёем, бисёртар аз Ӯзбекистон ворид намоем. Соҳибкорону кишоварзони Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо роҳбарии муовини аввали вазири кишоварзии Ҷумҳурии Ӯзбекистон, муовинони раиси вилояти Суғд, роҳбарони корхонаҳои саноатии вилоят, соҳибкорони ватанӣ баъди шиносоӣ бо истеҳсолоту корҳои саҳроҳии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Гулистон ҷиҳати шинос шудан бо корхонаҳои коркарди пахта, равған, токпарварӣ ва соҳаи моҳипарварӣ ба ноҳияи Ашт сафар намуданд. Дар ин ноҳия меҳмонону соҳибкорони ватанӣ аз коркард ва усулҳои истифодабарии заминҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рахшона дида намуданд. Иттилоъ дода шуд ки ширкати мазкур тасмим гирифтааст дар лоиҳаи нави аз худкунии заминҳо барои бунёди боғи интенсивӣ 690 гектар заминро истифода бурда боғҳо бунёд намоянд ки дар соли сеюм ҳосилдиҳии даромади тозаро то 776 810 доллар расонидан мумкин аст. Мутахассисони Ҷумҳурии Ӯзбекистон қайд намуданд ки новобаста аз он ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастрасӣ ба оби полезӣ мушкилӣ нест, боз ҳам метавонанд обдиҳии қатравӣ истифода бурда баъди ҷамъоварии ҳосили хуб корхонаи муштараки хушкмеваро ба истифода диҳанд, зеро меваҳои Тоҷикистон аз ҷиҳати таъм ва сифат хеле хуб буда, талаботи зиёд доранд. Ҳайати меҳмонон дар корхонаи мазкур ҳамчунин бо сехи коркарди пахта шинос шуда, қайд намуданд ки имкони бо соҳибкорону кишоварзони Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар назди ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рахшона корхонаи саноатии ресандагиро ба истифода диҳанд. Мо имрӯз дар коргоҳи пахтатозакунии Рахшона қарор дорем, ки ба қабул, захира ва коркарди пахтаи хом машғул буда, аз пахтаи қабулшуда баъд аз сехи коркард гузаронидан чунин маҳсулотҳо мебарояд: нахи пахта, чигити техникӣ, тиббӣ, торак ва пат. Тиббӣ, торак, пат ва чигити техникӣ дар худи коргоҳ, коргоҳҳои зертобеъ ҳаст, заводи равған ва пахташонакунӣ, дар ҳамон ҷо коркард гузаронида шуда, нахи пахтаи баромадшуда асосан ба коргоҳҳои ресандагии ҳудуди вилояту ҷумҳурӣ содирот карда мешавад. Имрӯз ба коргоҳи мо аз ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон гурӯҳи меҳмонон ташриф оварданд, ки дар байни онҳо хоҷагои пахтакор, сардорони коргоҳҳои пахтатозакунӣ низ мавҷуданд. Мо ба шарикони ҳамсоя ӯзбекон тавсия додем, ки дар сурати муштарак сохтани коргоҳи ресандагӣ ё ба кӯмак расонидан барои сохтани коргоҳи ресандагӣ ҳамкориро ривоҷ медиҳем. Дар нимаи дуюми рӯз меҳмонон ҳамчунин ба тарзи моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хоҷагии моҳипарварии Рахшона шинос шуда, қайд намуданд, ки воқеан ҳам ҷамъияти мазкур тавонистааст дар 70 гектар ҳавзҳои моҳипарварӣ бо усулҳои замонавӣ корро ба сифати баланд ба роҳ монда, бозори дохиларо бо намудҳои гуногуни моҳӣ таъмин намояд. Илова гардид, ки айни замон дар ҳавзҳои моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хоҷагии моҳипарварии Рахшона 170 000 моҳичаҳо бо вазни 100 грамм сар дода шуданд, ки дар муддати 1,5 ним-ду сол вазни онҳо то ба 2 килограмм мерасад. Соҳибкорони ӯзбекистонӣ қайд намуданд, ки бо истифода аз ин имкониятҳое, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳибкорони ватанӣ пешниҳод намудааст, метавонанд дар назди хоҷагии моҳипарварии мазкур корхонаи коркарди консервакунонии моҳиро ба роҳ монанд, ки ин метавонад нафарони зиёдро бо ҷои кори доимӣ таъмин намояд ва истеъмолкунандаро бо маҳсулоти хушсифати воридотӣ васткунанда аз ҷиҳати экологӣ тоза бо нархи дастрас таъмин намояд. Доир ба сифати корбарӣ баъзе пешниҳодҳое, ки аз тарафи ваё дода шуд, мо пазируфтем. Баъзе масъалаҳои корбарии мо ваёям мо пурсон шудам, якдигар оянда бо якдигар кати муносибат карда, раву биё карда, бо истеҳсоли моҳӣ баландтар, зиёдтар кардан ба ҳамкорӣ мекардагӣ мақсада мо ҳаст. Дар рӯзи сеюми кории ҳайати 37 нафараи Ӯзбекистону вилояти Суғд ба шаҳри Конибодом сафар намуда, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи фабрикаи ресандагӣ, бофандагии ресмонро аз назар гузаронданд, ки он тӯли 10 сол аст аз фаъолият боз мондааст ва таҷҳизотҳои он бо сабаби фарсуда шудан аз дохили он бароварда шудаанд. Роҳбарияти корхонаи мазкур қайд намуд, ки замони ба пуррагӣ фаъолият намудани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ресандагӣ, бофандагии ресмон дар се бас 3000 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин буданд ва дар як сол 5000 тонна пахтаро коркард карда, ресмон барои корхонаҳои бофандагию сару либоси пахтагин истеҳсол менамуданд. Соҳибкорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон қайд намуданд, ки метавонанд ба таври кластерӣ ҳамкорӣ намуда, барои ба кор даровардани истеҳсолот таҷҳизотҳои махсуси замонавиро ворид намоянд. Дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри Конибодом меҳмонону намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти маҳаллии шаҳри Исфара бо бинои сохтмонаш нотамоми фабрикаи бофандагӣ аз хиёт дидан намуданд. Маълум гардид, ки сохтмони бинои мазкурро солҳои охири ҳукмронии собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ оғоз намуда, то ҳанӯз нотамом мондааст. Пешниҳод гардид, ки дар якҷоягӣ бо соҳибкорони ватанӣ ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд имкони ба истифода додани корхонаро доранд ва барои ба пуррагӣ омӯхтани сохтмон ва истеҳсолоти он вақт зарур мебошад ва дар вохӯриҳои оянда метавонанд ин масъаларо баррасӣ намоянд. Имрӯз ба шаҳри Конибодом намояндагони ҷумҳурӣ бо мо дӯст Ӯзбекистон, соҳибкорон, ҳама намояндагон омада, дар оиди коргоҳи саноатӣ бозмонда, ки дар Конибодом корхонаи бофандагӣ ва корхонаи асхиёи нотамом дидан карданд ва онҳо ният дорем, ки дар оянда ҳамкорӣ намуда, корхонаи саноатиро ба кор дароранд. Маслиҳатҳо байни соҳибкорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Конибодом шуда истодааст, ки дар оянда ин ду коргоҳро ба кор дароварда, истеҳсоли пахтае, ки дар шаҳри Конибодом ва вилояти Суғд мешавад, баъди ба кор даромадани ин корхонаҳо барои ҳамчун рушди чоруми саноатикунонии ҷумҳурӣ саҳмдор мешаванд. Дар шаҳри Исфара бошад, гурӯҳи кории Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба вилояти Суғд дар аввал бо сифати маҳсулоти коркарди меваи хушки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Баракати Исфара» шинос шуда, баҳои баланд доданд. Иттилоъ дода шуд, ки маҳсулоти тайёри корхона ба шаҳрҳои Россия, Украина, Англия ва Амрико содирот карда мешавад. Мутахассисони Ӯзбекистон қайд намуданд, ки маҳсулоти истеҳсолии корхонаи мазкур сифати хуб дошта, бояд ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намоянд, зеро дар ҳама давлатҳо имрӯзҳо бештар ба маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза таваҷҷӯҳи бештар доранд ва коргоҳи мазкур метавонад маҳсулоти худро ба дигар кишварҳо низ содирот намояд, агар ба таври кластерӣ фаъолият намуда, ҳаҷми истеҳсолотро зиёд кунад. Корхонаи мо «Баракат Исфара» зиёда аз 20 намуди маҳсулотҳои аз экологӣ, аз ҷиҳати экологӣ тозаро истеҳсол, коркард, бандубаст мекунем, яъне зардолу бо мағз, олу бо чормағз, себ бо мавиз ва мағзи зардолу бандубаст ва коркард карда, ба давлатҳои Россия, Европа, Амрико содирот менамоем. Давлати ҳамсояи мо Ӯзбекистон имрӯз аз корхонаи мо диданӣ намуда, мехостанд, ки мо ҳаҷми истеҳсолотамонро зиёд карда, ҳамкориро бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба роҳ монда, ҳаҷми истеҳсолотҳоро зиёд карда, содирот бештар мекунем. Завод очень интересный, видно, что современный, современные технологии. Самое главное, что мне очень понравилось, это стандарт, который они используют при работе. Это ISO стандарт 22 тысячи, пищевой стандарт. Они получили сертификат органик, это очень о многом говорит, потому что немногие предприятия могут получить такой сертификат, благодаря которому и цена становится очень высокая реализации. И это говорит о качестве продукции. Это достаточно очень высокий уровень, поэтому остается только завидовать в хорошем слове этого смысла. Вот, очень хороший завод. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан бошад, тавонистааст ҳаҷми истеҳсолотро назар ба соли гузашта зиёд намояд. Ба гуфти роҳбари коргоҳ, ягона мушкилӣ дар он аст, ки сабзавоту меваҳоро бо пешпардохт аз хоҷагиҳои деҳқонӣ харидорӣ мекунанд ва худ заминҳои кишоварзӣ надоранд. Муовини раиси вилояти Суғд қайд намуд, ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баҳри расидан ба ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд метавонад барои ширкати мазкур заминҳои кишоварзиро ҷудо намояд, ки ин дар оянда барои зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолот ва ҷойи кории доимӣ мусоидат намояд. Мутахассисони ӯзбекистонӣ илова намуданд, ки бо чунин маҳсулоти истеҳсолӣ ва воқеан ҳам таъми нотакрор дошта метавонанд дар бозори ҷаҳонӣ ҷойи худро пайдо кунанд. Соҳибкорони Ҷумҳурии Ӯзбекистон пешниҳоди ҳамкориро карданд. Директори корхонаи мазкур қайд намуд, ки дар соли 2020 новобаста аз пандемия тавонистанд дар 6 моҳ 62 тонна ва дар соли 2021 зиёда аз 300 тонна маҳсулот ба Россия, Қазоқистон, Украина, Турсия содирот намоянд ва нақшаро 200% иҷро кунанд. Намояндагони Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз корхонаи мо дида намуданд. Мо бо Ӯзбекистон ҳамкории зич дорем. Зиёда имсол аз 1 миллион зарфҳои шишагин ва сарпӯшакҳо харидорӣ намудем. 150 ҳазор доллар кредити имтиёзнок аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон гирифтем. Баъди шиносоӣ бо корхонаҳои саноатӣ ва кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, муовини вазири кишоварзии Ҷумҳурии Ӯзбекистон Анвар Асомов ва соҳибкорону роҳбарони корхонаҳои саноатӣ ва кишоварзони Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар толори меҳмонхонаи Суғдиёни шаҳри Хуҷанд бо муовинони раиси вилояти Суғд, роҳбарони корхонаю ширкатҳо ва кишоварзон доир ба ҳамкориҳои оянда ва ба роҳ мондани тарзи корбарии кластерӣ мулоқот намуда, харитаи кории тиҷоратиро ба маблағи 40 миллион доллари амрикоӣ ба имзо расониданд. Это было очень полезно, потому что мы смогли достичь определенных действительно результатов. Были заключены, ну не то что заключены, а, скажем так, обговорены предварительно контракты, которые будут, я надеюсь, воплощены в будущем на поставку той или иной продукции взаимно выгодно. Ну и в том числе реализация определенных инвестиционных проектов в различных отраслях, то есть и сельское хозяйство, опять-таки я повторюсь, и в текстильной отрасли, в кожевенной отрасли, в производстве продуктов питания. Гузориши Қудратулло Раҳматуллоев, Рустам Негматов, Ахбор. Пешгирии хуруҷи бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории коронавирус аз ҳар нафар масъулияти бештарро тақозо мекунад. Дар шаҳри Бӯстон тадбирҳои беҳдоштӣ ва гузаронидани корҳои тарғиботӣ роҳандозӣ гардида, аҳолӣ аз тавсияи мутахассисони соҳаи тиб бохабар карда мешаванд. Дар робита ба масъалаи ҳифзи солимии ҷомеа, пешгирии хуруҷи бемории сироятии коронавирус, ҷонок намудани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ва мунтазам доир намудани корҳои безараргардонӣ дар шаҳри Бӯстон тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. Дар ҷаласаҳои ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии коронавирус асосан ба масъалаҳои болозикр таваҷҷӯҳи махсус равона гардида, дастуру тавсияи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 мавриди иҷро қарор мегирад. Дар ҷаласаҳо масъулини соҳаи тандурустӣ вобаста ба вазъи эпидемиологӣ дар шаҳри Бӯстон гузориш пешниҳод намуда, аз корҳои анҷомёфта ва нақшаҳои корӣ ҳисобот медиҳанд. Дар ин шабу рӯзҳои охир, ки бемории сироятии коронавирус мардуми сайёраро ба мушкилоти азим рӯбарӯ намудааст ва гирифторшавии шаҳрвандон дар Тоҷикистон низ мушоҳида мешавад, зарур дониста мешавад, ки ҷомеа тавсияи табибонро бечуну чаро иҷро намоянд. Ҳангоми гашту гузор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намуда, фосилаи иҷтимоиро риоя намоянд. Маълумот дода шуд, ки дар самти пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 бо иштироки волонтёрони назди бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр дар бозори марказӣ ва ҷойҳои сераҳолии миқёси шаҳр корҳои фаҳмондадиҳӣ ва аксияи тарғиботӣ ҷиҳати пешгирӣ аз сироятёбӣ гузаронда шуда, зимни чорабинии мазкур ба сокинони касбу кори гуногун маводҳои антисептикӣ ва варақаҳои иттилоотӣ дастрас карда шудааст. Тибқи дастури додашуда, минбаъд низ бо ҷалби кормандони соҳаи тандурустӣ, раисони маҳал ва дигар шахсони масъул дар маҳалҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ пурзур карда мешавад. Гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин ва Салим Шамсиев барои барномаи иттилоотии Ахбор. Вазъияти ба амал омада дар самти хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии COVID-19 риояи чораҳои беҳдоштиро талаб менамояд. Бериояи масофаи иҷтимоӣ ва ниқоби тиббии муҳофизатӣ аз воситаҳои нақлиёти мусофиркаш истифода бурданро нозирони бозрасӣ омили паҳншавии ин бемории сироятӣ ҳисобида, барои баланд бардоштани маърифати зиддивирусии шаҳрвандон чорабиниҳои мақсаднок мегузаронанд. Хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии COVID-19 ҳамагонро водор менамояд, ки чораҳои беҳдоштиро риоя намоянд. Ҷиҳати дар амал татбиқ намудани нақшаи чорабиниҳои ситоди ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ оид ба пурзур намудани чорабиниҳои зидди эпидемиякӣ, кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар байни иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва муассисаю ташкилотҳои мусофиркашонӣ санҷишҳои назоратӣ ва корҳои ташвиқотӣ мегузаронанд. Чунончи аз ҷониби масъулини шӯъбачаи техникии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд мунтазам рафти тамизкунӣ ва ҳолатҳои техникии воситаҳои нақлиёти мусофиркаш пеш аз ба сафар баромадан санҷида мешаванд. Тавре дар корхонаи давлатии коммуналии нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Хуҷанд зимни санҷиш маълумот доданд, ҳамарӯза то 3 маротиба бо истифода аз маҳлули гидрохлориди натрий дохили нақлиёти мусофиркашро дезинфексия мекунанд. Талаботи бозрасии давлатии автомобилӣ аз ташкилотҳои мусофиркашонӣ дар баробари бенуқси техникӣ будани нақлиёти мусофиркашонии сафарбаршаванда, ҳамзамон дар ҳолати хуби санитарию гигиенӣ нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт, дар нақлиёт мавҷуд будани маҳлулҳои безараргардонӣ, бениқоби тиббии муҳофизатӣ интиқол надодани мусофирон ва риояи масофаи беҳдоштӣ дар дохили нақлиёт мебошад. Тибқи дастури масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд дар ҷамъияти саҳомии кушодаи Сорбон ва АРЗ 4 шаҳри Хуҷанд ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ронанда рақами 1 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ҳамарӯза ҳангоми ба хизматрасонӣ сафарбар намудан воситаи нақлиёт тамиз ва вазъи саломатии ронандаро месанҷанд. Таъмини ҳамин гуна талаботро нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ташкилотҳои мусофиркашонӣ талаб намуда, санҷиш ва назорат менамоянд. Баъзеҳошон гӯш накарди сур мешаванд, мошин ба ниқоба пӯштон гӯем, агар хафа мешаванд. Кори ман хоҳам мепӯшам, нахоҳам мемугӯям. Мефаҳм дигаршон, мефаҳмам, намефаҳм дигаршон, гапа гӯш намекунам. Ҳолате ки бозрасии давлатии автомобилиро бетараф гузошта наметавонист, ин сарфи назар намудани тартиботи муқарраршуда аз ҷониби бархе аз ронандагон ва шаҳрвандон аст, ки бениқоби тиббии муҳофизатӣ аз воситаҳои нақлиёти мусофиркашон истифода бурда, ҳаёту саломатии на танҳо худ, балки атрофиёнро низ зери хатар мегузоранд. Ҳолон ки ронандагон ӯҳдадорӣ гирифтанд, ки мусофирони бениқобро ба нақлиёт роҳ надиҳанд, зеро тибқи дастур ва тавсияи табибон амал ва чораҳои беҳдоштиро риоя намудан барои эмин мондан аз сирояти COVID-19 мусоидат карда метавонад. Кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд дар баробари назорати интизоми иштирокчиёни ҳаракат ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ, ҳамчунин баҳри баланд бардоштани маърифати зиддивирусии шаҳрвандон корбарӣ хоҳанд кард. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. Бо пешниҳоди вазъи ҳаво барои санаи 9 июл барнома ба охир мерасад. Ҳамкори бахши иттилоотии телевизиони вилояти Суғд ширкати Экапен. Экапен истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ бо технологияи аврупоӣ. Саломату.